ҳамдиёрёни азиз, навори мо боз дошта шуд. Дар қабати навор бо дигар наворо мемонам. Мана мо аралаш кун, ҳам доруро аралаш кун бо пору. Сахт аралаш кун, омехта кун. Мана мо як партия рехтем, бинед. Манам хел гирд ба гирд чуқуре ки канда будем бо ҳамин пору пур мекунем. Мана ҳамдиёрони азиз, мо ҳамон порӯе ки чӣ қадар дари инҷа буд бо дин трамофос омехта карда, ҳозир бо ҳамашро мекашем. Дар гирди реша, гирди чуқуре ки канда будем, онҷо ҷойгир кардем. ҳозир ҳамин хокҳое ки мо дар гирд кашидем, бо гаштрака дар гирдаш деворча мекунем, баъд об сар метиҳем, шумо мебинед. ана ҳамдиёрони азиз, мо об мондем дар инҷо, обро пур мекунем, гирд ба гирд ҳамин хел обро пур мекунем, то ки ҳамин порӯи мо шарбаташ ба решаҳо рафта расад. Мана бинед, ин як худаш шарбати холӣ шуд. Ва ин дарахти мо то зимистон хело хело ғизо мегирад аз ин шарбати мо. Мана ин шарбатова кардем алака дар ҷояш дидед. Ва ба зимистон бо шиками сер меравад, хоб меравад. Ва гирдашро мо мана хел хокро ҳол бо туб мекунем ки баъд болош бо хокро мо мегардонем ки мурғо нагардонанд, накобанд. инҷо ҷои об мемонем ки доим об истад. ҳамдиёрони азиз, имрӯз ман мехостам ба шумо боз дору задани ниҳолро нишон диҳам. Афсӯс ки нитрамофос дар хонам набуд. Мошинам надоштам рафта аз бозор биёрам. Мошинамро як ҳафта пеш садама задам, як телефони подпискида ҷавоб додам ба ҷавобаш ки ақафои як мошин рафта задам. ҳай худо хоҳад боз подписчикҳо ёрдам мекунанд, соз мекунему. Лекин конкретно мошина задем. ҳамдиёрони азиз, худо хоҳад ҳафта дига мошин соз шавад, ман карбамид харида биёрам, ба шумо оиди обработкаи ниҳол нишон метиҳам ки дар фасли мана ин вақт чӣ хел як кор кард кунем ки касалашро кушем. ғизо доданашро ба шумо нишон додам. акун худо хоҳад боз ҳафти дига ман ба шумо дору задани дарахтро нишон метиҳам. манам хел буд. худо ҳарчи мошини маро тезтар соз кунанд ки би мошин бе дасту по ҳиҷо рафта намешавад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. анам хел дарахтҳоятонро ҳамин фаслда ғизо диҳед. дарахтҳои шумо баҳор нашунаҳоро нағз шурӯъ мекунанд ва ба шумо меваҳои бениҳоят бомазза медиҳанд. агар ба касе ки ин навори ман маъқул шудагӣ бошад, лайк монед. ин ғизодии албатта салакак кор талаб мекунад, банди миён талаб мекунад. лекин агар шумо ин кори гуфтагӣ маро кунед, бениҳоят манфиати хуб мегиред аз дарахтатон. дар паноҳи худо бошед. ба касе маъқул шуда бошад, лайкро ҷиқед, писандакро ҷиқед, фаҳм кунед, падилица монед ва ба ёру рафиқотон равон кунед ки тамошо кунанду ёд гиранд. худо нигаҳбони шумо бошад.